алейкум, бародарои азиз. Боз ҳам як бори дига имрӯз ҳам дар метро аэропорт дед хостем бародаро. рӯзи ҳарвақта ураи проверка ҳаст бародарои ҷон, эҳтиёт кунен. ҳамеша бо мегумтон, ҳамеша мегум ки эҳтиёт кунен шербачаҳо. инамҷа мебинед вақти сагон истан, ина ҳаминҷа сагон истан, айна вақте айна друн мебироен сагон истан, остаг друн омаден. Рост намҷа регистрация, он пара регистрация сар мешавад. Рост регистрация бародарои азиз медроен, тамом дига. Ам регистрация гузашти, остаг дим этажда меброем, мера эскалатор қати. Дига шуморо ҳеҷ мақсад ҳеҷ намега вақти боло биромадем. Барои ҳам шербачаҳо ҳама вақт меоен, ана ҳамин даҳани дарда эҳтиёт кунем ки сагои судагӣ она занак, саг мо дигари саги судагия. Барои ҳам эҳтиёт кунем ҳамеша шербачаҳо. ҳамеша эҳтиёт кунем ки аэропорт омадед ҳама вақтка дора шербачаҳо. барои ҳамин бародарои азиз ҳама вақт аэропорт касе ки документ дори 100% биё мегзари мере шербачаҳо. касе ки документ надори эҳтиёт кунем шербачаҳо ки мехапан мақсад депортам мекунанд, мебаран штрафот мекунанд, водиварение мекунанд, мумкин визатам мақафнанд. хулоса чизе ай дасти ё бугӯи меояд. барои ҳамин эҳтиёт ними ҳаёт меган. аэропорт Домодедов шербачаҳо ина номере ки дар поин ҳастанд, номераи моҳай занг бизанед, ҳама вақт 24 соат дар хизматем. рости миём сиёнка мекунам, баъд нигоҳ мекунанд ки ана хиёл мекунам ҳам якон гражданиам, агар мам кагар мисли бародаром ана як обичный документ дорем. барои ин шербачаҳо худованд ҳамата нигаҳбон боша, ҳар куҷое боше набоше, мардуми тоҷик, мардуми мусалмон, ҳамо лайка, ҳамо подписатсия кунен. иншаллоҳ ки аз ҳамаи гуфтагим ки аз ҳама рӯза ҳаракат мекунем ки дар аэропортҳо бирем, ҳаракат мекунем ки ҳамин хел билетҳоро нарх набоша. бигем билет бо бародаро ҳамон 15, 16, 17 то 21 то 22 ҳазора мақсад ҳамин тамоми ҳамин то ай Москва трафик ҷустан ёфтан метонем бародарои азиз. ай 14500 ай хуҷанда ҳама арзон хуҷанда ҳамуҷа баъд 15500, 16000, 17000 пулов 19500, 18000, 21, 22, 23 дана чӣ мешавад бародарои азиз? душанбе мешавад. барои ҳамин шербачаҳо хотири меҳнатҳои мо, хотире ки мерем ҳамин тараф, ҳамин хотир касе ки ҳамин мухлиси хайри муҳоҷир бошад, канали ки мо дар ҳарматай қадре дар ҳамин комментари бидроен суханҳои хубтона бинависен. мо ҳамеша мехонем ва ҳамо лайки ки дилакай мемонем ва шумо ҳам лайкора монем, поделитсия ки группа дорем, чизе дорем, поделитсия ки шояд ягон бародарое ки ҳастанд. бародаратон бе документен шумо ягон ҷо нарен, ҳамун хона занг бизанем, билет кадом рӯз дар кор айтона, паспортон сурат мегирӣ мекунед, ҳамрӯз рост мепарем миёй, ба такси мехезем миёй, мепарем мере хона. мақсад ягон ҷо худтона ғам наметем. бародарои азиз, худованд ҳамата нигаҳбон боша, ҳар куҷое боша набошед, аллоҳи меҳрубон ёру мададгоратон дастгирида фаромӯш намекунем. хайри муҳоҷир ба пеш менависем. ҳама киса дар комментарӣ. салому алейкум бародарои азиз, салому алейкум ба кулли мардуме ки тамошо мекунед ва қадр мекунед ва лайк мекунед, поделитсия мекунед. бародарои азиз, ҳарима хеле сарпасткунӣ кадое ки дар кора дар шаҳри Москва, метро проспект Мирда бародаро номеро ҳаст, номери ҳамин бародаре ки дамҷаст, номерошон ҳам ҳаст, адресашон ҳам ҳаст. занг бизанен, биёен, мақсад саратона пас кунем, ба 250 рубл нархи ба фикрам ки карточка ва пиёза. барои занг за бародарҷон успед ки сарта биё пас ки. худо нигаҳбонтон.